ҳикояти чорум. касе ки ҳисоб баргирад то чанд будааст аз азал ки дар дунё набуд ва дар абад чанд аст ки нахоҳад буд ва ин рӯзе чанд дар миёни азалу абад чанд аст. донад ки масали дунё чун роҳи мусофирест. ки аввали манзили вай маҳд яъне гаҳвора аст ва охири манзили вай лаҳад аст ва дар миёни вай манзиле чанд аст маъдуд ба шумор маҳдуд гуфтани гап. ҳар соле чун манзиле ва ҳар моҳе чун фарсанге ва ҳар рӯзе чун миле ва ҳар нафасе чун гоме. ва вай бардавом медавад, якеро онро фарсанге монандӣ ва якеро каму якеро беш. ва вай сокин нишаста ки гӯй ҳамеша ин ҷо хоҳад буд, тадбири корҳое кунад ки то 10 сол бошад ки бад он муҳтоҷ нашавад ва вай то 10 рӯз зери хок хоҳад шуд.